салом духтарам, ки خوش آمدین به کانال ما. امیدوارم که صحت و سلامت هستین. من امروز برای صبحانه овсяная каша کردم. در نشته کمتر масло انداختم. حاضر یک خوراک تیار میشود. میشینیم صبحانه میکنیم. برای обед من امروز دимола пухтам. аз бас ки вақт надоштам рецептша съёмка накардам. лекин рӯзҳои оянда агар бо пухтам ҳамин хӯрока ҳатман шумо дар рецептша нишон медиҳам беҳад хӯроки болаззатай. духтаро ман мехоҳам камтар дар бораи интернет магазини худам шумода маълумот диҳам. касе ки намедона, ман интернет магазин дорам ҳам дар телеграм, ҳам дар ватсап ва ҳам дар инстаграм. касе обуна шудаги нест, метавонед духтаро обуна шавен. инҷода ман либосҳои нав ба нав партофтан мегирам. либосҳои мо ҳозирашда ҳамаш ай Турсияй. ҳама либосҳомон ҳам хел хушрӯанд духтаро. нархша, размерша ҳамаша дар инҷа менависам, дар борашон маълумот менависам. бо чизе ки нафаҳмо боша метавонед ки личкамда нависта пурсен. ҳам хеле куртаҳои барои тӯи маъракаҳо хеле зиёд ҳастанд. барои занони ҳиҷобпӯш, барои заноне ки оила доранд, ҳам хел либосҳои дароз, остиндароз, либосҳои хушрӯ, ҳиҷобҳои тайёр, ҳар хел рангош ҳаст духтаро. шумо метавонед ки аз ҳамин сайти ман заказ кунед. кадоме ки оптом заказ мекунад бисёртар, ман бо 5% скидка мекунам шон. барои ҳамин духтаро касе ки обуна шудаги нест, ҳатман дар сайти ман обуна шавен. куртаҳои нав ба нав мепартом тез. сезони гармӣ шидисае духтаро. аллакай мо бояд куртаҳои хушрӯ барои худмон харидорӣ намоем. бо айнаи сумкаҳоя касе ки масалан зӯраш намераса қимата харидан, ино бо буҷетни вариантай чанд ранг дорад духтаро. нигоҳ кунед рангошона. ин ранги сиёҳаш, ин нархаш арзонае духтаро. $23. обувҳоям хеле зиёданд дар сайти ма духтаро. ҳатман даромада бинен. метавонед ки аз хона набаромада заказ кунед. чӣ моделе ки шумода маъқулае размертона мегӯед. вале пешакӣ 50% ё 100% пула пардохт мекунед. баъд ман заказ мекунам. барое ки мешавад ки заказ кунанд дигар телефоншона набардоранд. ина мисол мо вақти заказ кардем бояд ки пулша супорем. барои ҳамон пешакӣ ё 50 ё 100%ша духтаро месупорем. ҳар намуд пижамаю шалхоравако хеле чизҳои хушрӯ дорем духтаро. ҳатман даромада бинед. ҷаман ҳозир ҳамаша нишон дода наметавонам, барое ки 956 суратай. ман ҳамин камтарша нишон медиҳам. ссилкаша мемонам каналда. ҳатман даромада ҳамин бороя нигоҳ кунед. хеле сумкаҳои люксовиам ҳастанд. нархҳои қиматанд. бо сумкаҳои арзонам ҳастанд. айнаи сумкаи хидмаи духтаро люксовое качество. ман ами худам заказ кардаги будам. ин $150 бо арзонаш $23. касе ки буҷетни вариант маъқулаш боша, хайва сифаташ камтар пасттарай, метавонад ки айвай намудаш заказ кунад. айнаи хеле двойкаҳоям ман ай ҳамин худамда гирифта будам. беҳадмада маъқул шуд. качествоаш хушрӯе духтаро. метавонед ки ай ҳамин харида хонада пӯшенша. удобнияй. 3 намуд ранг дора. ҳар намудаи духтаро бо сезон ки омадан гирифт, сезони худушкатӣ бо либосҳо нав шидан мегиранд, обновит шидан мегиранд. либосҳои нав ба нав партофтан мегирам. не намуд кардигано ки аму гулош дасти духтагиай бисерош духтаро метавонед бо нархи дастрас ай ҳаминоям заказ кунед. хай бо метавонед ки духтаро бештар суратҳои ай канал худтон даромада дида ва интихоб кунед.
духтару мо ба хонаи очаҷону меҳмонӣ рафтасем ҳамроҳи хуштамонам, ҳамроҳи кӯдаку шавҳарам. иншоалло ки ман хонаи очаҷонам рафтам бо камтар сёмка мекунам. шумо дар ҳатман видеои то охирша тамошо кунед духтаро. Rahmat medan. занон ва бонувони азиз, шуморо хоҳарамон Шаҳнозахон ба командаи худ ба компанияи Faberlic даъват месозам. ин кас дар давоми як каталог лидер шудагианд. бениҳоят командаи хуб доранд. онҳое ки мехоҳед бо ҳамроҳии Шаҳнозахон кор кунед, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед дар тамос шуда бо хоҳарамон Шаҳнозахон кор кунед. компанияи Faberlic бениҳоят имкониятҳои хубро ба шумо муҳайё месозад. компания дорои сертификати ҳалол буда, бе ташвиш шумо метавонед ки дар ин компания кор кунед. ба ҳар хел гапҳо духтаро аҳамият надиҳед. вақте ки компания сертификати ҳалолро гирифт, ин маънои онро дорад ки уламои дин ин компанияро санҷида баромадагианд. барои ҳамин духтаро бе ташвиш шумо метавонед ба ин компания аъзо шуда, кор ва фаъолият намуда, музди маоши хуб ва маҳсулотҳои беҳтаринро ба даст оред.